کامرای نمیتوافیم وقتی منتظر خیلی کلاک نه ساعت کلاگیه یا میوچید ما ولی با بچه خرید بشه که اون دفعه تهران نکرده من خیلی گرد زدم بگیم اخیلی سوم خود میسان салому алейкум бародарои азиз, хуш омадем ба канали ҳамсадои давр. Канали моро дастгирӣ кунен, обуна шавен, видеои моро лайк монен. Канала нав ҳуй кардем, нав сар кардем, барномаҳои зиёд дар план дорем, дар фикр дорем. Ҳамаи ира мо ба воситаи дастгирии шумо иншоалло ки метавонем ба роҳ монда, метавонем ки пешравимонро зиёдтар кунем. Аз шумо фақат хоҳиш дар канали мо обуна шавен, видеои моро лайк монен ва поделитсия кунен. Дӯстотонам даъват кунен канали мода. Дар канали мо фақат чизои худмон мешава, чизое ки тоза худмон фикр мекунем, тоза худмон ба навор мегирем, тоза худмон монтаж мекунем, ҳама хел чизо мешава. Яъне ки ай дигар каналҳо дыздида уро овоз монтаж карда ё ки дигар намешава. Дар канали мо шӯхӣ, ҳазл, пранк, саволу ҷавоб, фикрҳои бисёр дорем, барномаҳои бисёр ба навор гирифтанием. Фақат ҳамаш ба дастгирии шумо мешава. Дастгирии шумо фақат лайк мондан дар видеоҳо, подписатсия кардан ва дӯстотонам даъват кардан дар канали мо, видеои моро поделитсия кардан. Дастгирии шумо пешравии мо ай. Дастгирии шумо ободии канали мо ай. Шумо чанд қадаре ки зиёд подписатсия кунед, чанд қадаре лайк бисёр шава, ҳамон қадар бо шавқу ҳаваси мо, ҳамон қадар бо видеои мо зиёд мешава. бори дигар ногуфта намонам, канали ҳамсадои давр аст. Дастгирии шумо барои мо муҳим ай, барои пешравии мо. Дастгирии шумо барои мо подписатсия кардантон ай, лайк мондан ай ва фикротонро дар комментария навиштан ай. иншоалло ки то чанди дастгирии шумо зиёд шава, пешравии мо зиёд шава, барномаҳои мо ҳам ҳамон қадар зиёд мешава. аз шумо умедворам дастгиритонро дареғ надорем. Канали ҳамсадои давр, ҳамсадои даври шумост.